10 июл дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Рахмон дар ҳошияи ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай, роҳбарони ҳайатҳо, вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои созмонро ба ҳузур пазируфтанд. Дар ҷараёни мулоқот вазъи феълии ҳамкории давлатҳои аъзои созмон ва масъалаҳои омодагӣ ба ҷаласаи ҷашнии шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Рахмон ҳамаи иштирокчиёни ҷаласаро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта ба кори онҳо баҳри ноил гардидан ба ҳадафҳои дар пеш гузоштаи созмон барору комёбӣ орзу карданд. Мавриди зикр аст ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Рахмон яке аз муассисони созмони ҳамкории Шанхай мебошад ва дар солгарди 20-уми таъсиси созмон Тоҷикистон раисиро дар ин ташкилоти бонуфуз бар уҳда дорад. Тоҷикистон раисиро дар созмони ҳамкории Шанхай мутобиқи принсипҳои пештар изҳоршудаи муттасилӣ, баробарӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтироми мавқеи ҳар як давлати узв иҷро мекунад. Вазифаи асосии раисии Тоҷикистон аз он иборат аст ки дар якҷоягӣ бо дигар давлатҳои аъзо ва мақомоти доимӣ рушди минбаъдаи пешрафти созмон таъмин карда шавад, таъкид намуданд сарвари давлат муҳтарам Эмомали Рахмон. Зикр гардид ки дар давраи 20 соли фаъолияти худ созмони ҳамкории Шанхай ҳамчун як ташкилоти минтақавӣ роҳи ташаккулёбии худро бо муваффақият тай намуда дар байни сохторҳои байналмилалӣ ҷойгоҳи сазоворо ишғол намуд. Дар ин муддат созмон тамоми масъалаҳои рӯзномаи байналмилаливу минтақавиро аз сиёсат то амният, иқтисодиёт ва ҳамкории гуманитарӣ фаро гирифт. самти муҳимтарини фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай таъмини амният мебошад ва зимни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳо оид ба муборизаи дастаҷамъона бар зидди терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии силоҳ ва маводи мухаддирро муҳокима карданд. зимни баррасии масъалаҳои амниятӣ дар минтақа ва дар Афғонистон таъкид гардид ки Тоҷикистон бо дар назардошти шиддат ёфтани вазъ дар Афғонистон бо истифодаи ҳамаи сатҳҳои бисёрҷониба ҷиҳати баррасии мушкилоти ин кишвари ҳамсоя чораҳои таъхирнопазир андешида истодааст. барои расидан ба аҳдафҳо ва таъмини рушди созмон пешниҳод гардид ки кишварҳои аъзо ва мақомоти доимии созмони ҳамкории Шанхай бояд баҳри татбиқи амалии барномаҳои қабулшуда аз қабили стратегияи рушд то соли 2025 ҳамкориро пайваста идома диҳанд. дар мулоқоти имрӯза вазири корҳои хориҷии Узбекистон Абдулазиз Комилов, вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии мардумии Чин Ван И, вазири корҳои хориҷии Федератсияи Русия Сергей Лавров ва вазири корҳои хориҷии Ҳиндустон Субраманиям Ҷайшанкар суханронӣ карданд. баромадкунандагон ба сатҳи баланди ташкили корҳои ҷониби Тоҷикистон дар давраи раёсат дар созмони ҳамкории Шанхай баҳои арзанда дода ба ҷаласаи ҷашнии созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе комёбиҳо орзу карданд.